ببینید این کتاب‌ها муҳаммад ғанизода ашъори ҳоҷи ҳусайни кангуртӣ шоири тоҷикро дар шакли барнома таҳия дорад. ният дорад ин барномаро рӯзҳои наздик дар махзани ҷаҳонии Play Market гузорад. пеш аз ин китобҳои Бӯстони Саъдии Шерозӣ, Сиёсатномаи Низомулмулк ва чанд адиби дигарро ба шакли китоби электронӣ даровардааст. ин ҷавони 21-сола 3 сол боз ба ин кор машғул аст. ашъори бобояш Сафар Муҳаммад Аюбӣ аввалин намунаи кораш дар ин ҷода буд. як хубӣ дар шакли барнома даровардани китоб ё дилхоҳ асарҳо дар он аст ки мақсад агар китоби бо забони тоҷикиро танҳо дар дохили Тоҷикистон дастрас карда шавад, вале ин барномаҳоро ки мо омода мекунем, пешкаш мекунем, аз тамоми дунё мардум бе ягон мушкилӣ ва ройгон дастрас мекунанд ва мавриди истифодаи худ қарор медиҳанд. агар китоб 2-3 ҳазор нусха чоп шавад, ки ҳамин расходу яъне ки бо хараҷотҳои зиёд, вале дар барномаҳое ки мо чӣ мекунем, шумораи нашри онҳо ё ки шумораи боргирии онҳо беҳисоб аст, то 1000, то миллион, то 2 миллион ва зиёда, яъне ки беҳудуд аст. муҳаммад донишҷӯи курси сеюми Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон аст ва дар риштаи кори иҷтимоӣ таҳсил мекунад. барномасозӣ барои ӯ як шуғл ё хобби аст. барои ба шакли барнома даровардани як китоб то 2 моҳ вақт сарф мекунад. барои кӯмак ба баъзе идораҳо аз ҷумла Иттифоқи нависандагон муроҷиат кардааст, аммо бефоида. қисми зиёди мардум огоҳанд, вале намедонам аз кадом сабаб таваҷҷӯҳ аз ҷониби ҳамун идораҳо ё ки ягон чизое ки дастгирӣ кунанд, маблағгузорӣ кунанд, ҳамун барномасозиро ҳавасманд кунанд, камтар аст. аз ин барномасозиро сигаб фоидаи пулӣ бигирем агар ба мо намерасад. танҳо ягона мақсад айни ҳол ҳамин омода кардану пешниҳод кардан барои ватандӯстии ҷавононро зиёд кардан, манфиат расондан ба ҳамватанони худ. барномаҳои таҳиякардаи Муҳаммад Ғанизода аз рӯи осори адибонро садҳо нафар аз Play Market боргирӣ кардаанд. чанд барномасози дигар ҳам ба ин кор машғуланд. аммо ин барномасози ҷавон мегӯяд, китобҳои тоҷикӣ дар махзани ҷаҳонии Play Market ночиз аст. баъзе аз корбарон ин шакли китобҳоро меписанданд. китоби 4 қулларо шакли коғазиашро ки мо ба даст дорем, ҳамин шакли коғазиашро аз як ҷо ба самти дигар бурдан қинд аст. масалан 10,000 ё ки 5,000 ё ки 3,000 2,000 китоби коғазиро дар симкард намебарӣ. масалан Play Market шакли электронияшро ба ту дастрас мекунад. сарфи назар аз ин фоидаҳо, бархеҳо дар Тоҷикистон ба китоби чопӣ бартарӣ медиҳанд бо чанд далел. ки беҳтар он ки китоби чопиро мо бисёртар бихонем. ҳам зарар ба чашм кам аст, ҳам ки беҳтар аст нисбат ба китобҳои электронӣ. муҳаммад Ғанизода то имрӯз ашъори 60 шоири классик ва муосири тоҷикро дар шакли маҷмӯа ё алоҳида таҳия карда дар махзани Play Market гузоштааст. мехоҳад корашро давом диҳад, аммо маълум нест ки бидуни сармоя ва кӯмак чӣ қадар пеш рафта метавонад.